Ё Раб, ту гилам сириштаӣ, ман чӣ кунам? Пашму қасабам ту риштаӣ, ман чӣ кунам? Ҳар неку баде ки аз ман ояд ба вуҷуд, ту бар сари ман навиштаӣ, ман чӣ кунам? Аз омаданам набуд гардун ро суд, ваз рафтани ман ҷоҳу ҷалолаш нафузуд, ваз ҳеҷ касе низ ду гӯшам нашунид, ко овардану бурдани ман аз баҳри чӣ буд? Ҳаргиз дили ман зи илм маҳрум нашуд, кам монд зи асрор ки мафҳум нашуд. Акнун ки ҳаме бингарам аз рӯи хирад, умрам бигузашт, ҳеҷ маълум нашуд. Он кас ки замину чарху афлок ниҳод, бас доғ ки ӯ бар дили ғамнок ниҳод. Бисёр лаби лаълвашу рӯи чу моҳ дар табли замину ҳуққаи хок ниҳод. Бархезу махӯр ғами ҷаҳон гузарон, биншину даме ба шодмонӣ гузарон. Дар таъби замона гар вафое будӣ, ҳаргиз ба ту навбат нашудӣ аз дигарон. Эй чархи фалак, эй чархи фалак, харобӣ аз кинаи туст. Бедодгарӣ шеваи деринаи туст. Эй хок, агар синаи ту бишкофанд, бас гавҳари қимате ки дар синаи туст. Соқӣ гулу сабза бас тарабнок шудааст, дарёб ки ҳафтаи дигар хок шудааст. Майнӯшу гуле бичин ки то дар нигарӣ, гул хок шудасту сабза ҳам пок шудааст. Абр омаду боз бар сари сабза гирист, бе бодаи арғувон намебояд зист. Ин сабза ки имрӯз тамошогаҳи мост, то сабзаи хоки мо тамошогаҳи кист? Нокарда гунаҳ дар ин ҷаҳон кист, бигӯ? Вон кас ки гунаҳ накард чун зист, бигӯ? Ман бад кунаму ту бад мукофот диҳӣ, пас фарқ миёни ману ту чист, бигӯ?